баъди танаффус мо биромадем якум бозӣ баъди як моҳ дам гирифтем. Не ки дам гирифтана ҳисоби бозӣ, ҳисоби машқ кардана, машқи хуб гузарондем дар Баҳаристон. Дута команда Ӯзбекистон кардем, бозӣ рафиқона бозӣ кардем. Команда омодааст, команда омода наша бо барои Африка тайёр кардани команда бо хеле кор бисёр аст. Ин барои кубок чӣ гуфта мешавад? Ирӯз бозӣ ду командаи дар ҷадвал дуюм сеюм ҷо рафтеста, бозӣ барои мо муҳим буд. Фақат ҳамин кубкош дар хонаи худаш да бозӣ кард, лекин мухлисои мо омад бо дастгирӣ карда, мо ғалаба кардем. Дар бозии имрӯза хело бачаҳо ҳаракат карданд, лекин ӯ нақшҳое ки мо кашида будем пеш аз бозӣ бачаҳо натонистанд иҷро карда. Дар қисми якум бисёр ба хатогиҳо роҳ додем ва ҷое ки мо бояд гол намехӯрдем, гол хӯрдем, барои камтар ба саросемагӣ роҳ додем. Хай футбол аст. Дар танаффус ба бачаҳо фаҳмондем камтар. Дар дуюм қисм бачаҳо камтар хубтар бозӣ карданд, лекин ӯ вазъиятҳое ки барои голзанӣ буд, мо гол истифода бурда натонистем гол зада, лекин бачаҳо дар дуюм қисм хубтар бозӣ карданд. Хай футбол аст. Дастаи Равшанро бо ин ғалаба табрик мекунем. Дар оянҳо ба онҳо муваффақият таманно менамоем. ва барои бачаҳои мо ҳаракат мекунем. Хатогиҳое ки имрӯз дар майдон буд, ҳаракат мекунем дар оянда ин хатогиҳоро мо бояд такрор накунем ва дар бозиҳои чемпионат хубтар баромад кунем.